барои чӣ охирон консертро ин гуна ном гузошта будед? Занкалон? Бале. Забонатон намеравад гирифтам ба. Шояд занкалон неу зан дуруст бошад. Ман баъзан мегум ки ами забонам мегум сарамо мехӯрад. Унҷо раиси штаги ҳастан, собеседин шуда истад гуфтан ки хай марҳаматгузари чинет шумо куҷоя хат кардед? Ман гуфтам фалон ҷоя. Кофе биёран ё чой биёран? Ман гуфтам менюя биёред илтимос. Агар мара бирварда пеш кардан ҳамдардӣ баён кардан наметавонам. Маслан инам як талант аст. Доме ки рӯбароя гуфтам чароқ аст, гуфтам охи ин чӣ хел мешавад? Гум ака ҳозир ҳал мекунем. И баъд аз 5 дақиқа вай домам светаша кушта. Бори аввал дар чашми ҳайвон дидам ки мама нёка дефтест ки гӯш кун. Байни монги меҳру оқибат, падару фарзандӣ, инсонигарӣ адо. имрӯз бо беҳрӯз подкасте аст ки ҳарчи дар дили мо ҳаст бепарда мегӯем. имрӯз меҳмони подкасти мо шахсе ки бо шӯхиву ханда мехоҳад атрофиёни худро тағйир диҳад. маркетолог, эҷодкор, шоир ва стендап-комик Ҳабиб Баҳриддинов дар студияи мо. Ҳабиб, ассалому алайкум. Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Хуш омадӣ. Ман бениёд аз дидорат шод ҳастам. Дар аввал мегуфтӣ ки Ҳабиб ту кистӣ? яъне ки маркетолог, рекламасоз ё ки шоир? Бисёр вақт мана падарам мепурсанд ёки модар вақте ки аз шаҳри Хуҷанд ба Душанбе мебиёянд мепурсанд ки ҳам бачам тухташ атлас чӣ кор мекунӣ? Мегӯянд ман мегӯям ки модарҷон ҳозир мо дар як замоне зиндагӣ мекунем ки агар кушодаву равшан гӯем бо як кор чӣ мегӯяд шикамро сер кардан бисёр душвор аст. Масалан мегирем агар шумо дар зиндагӣ ягон нақшаҳои калонтар дошта бошед, ягон мақсадҳои зиёдтар дошта бошед, масалан фақат ҳамин шиками серу хотири ҷамъ нею, масалан мехоҳед ки як дунёро бинед, ягон навгонӣ кунед, ягон пешравӣ кунед, барои ҳамин бо як кор бисёр ҳам мушкил аст. вақте ки фаъолияти ман дар соҳаи ҳаҷв оғоз шуд ҳамчун стендап комик ва дар он ҷо пайваст шуданд якчанд дигар равияҳое ки якҷоягӣ мекунанд бо ҳамин чиз. Ман бисёртар рости гап худро ҳамчун шоир мешиносам. Ва имрӯз шояд ки бисёр мардум намедонанд, камтар медонанд. Ҳастанд шахсоне ки ба саҳифаи инстаграми ман подписка доранд ва тӯли солҳо назорат мебаранд ва мебинанд ки ман аҳён ягон шеърҳоро мегузорам ва имсол мо тасмим гирифтем ки маҷмӯаи шеърҳоро чоп кунем. Ва ман худам дар маҷаллаи Паёми суғ дар шаҳри Хуҷанд дар солҳои донишҷӯям ҳамчун муҳаррири техникӣ фаъолият бурдагӣ ҳастам. Дар назди Устод Озарахш будам ва агар хато накунам аз синфи 3 ё 4 ба ҳамин навиштани шеър машғул будам. Яъне шеърҳое ки кӯдакона буданд менавиштам ҷамъ мекардам. Якум шеър дар ҳаст? Бале. Чӣ букани? Бодбаракам дар сари боми амакам. ин аввалини як шеър. Баъд дар хотирам аст ки боз як бор дигар як шеър нависта будам, синфи 2 ё 3 мехондам. ғамам буд ном дошт. худи шеърро дар хотир надорам, ғамам буд. Чӣ хел дорӣ? Вот амин вақте ки амон қоғазпора ба дасти модар фуромад ва ҳама оилавӣ хонда хандидам, гуфтад охи ту кӯдаки ту чӣ ғам дорӣ? Гуфтанд ба ҳамон ҷо ман камтар роҳафтодаам шуда будам ки барои чӣ шумо механдед? Шояд ман ғам дошта бошам, шумо аз куҷо медонед? Депрессия худам. Бале, аз ҳамон вақт сар карда шеърҳоямро рус мекардам то ки касе набинад ки ман шеър менависам. Яъне ки ба аз шоирӣ аз синфи 3 ё 2 сар шуд. Бале. Як бора пайдо шудем. Ман аз хурдӣ бисёр ҳам шеърҳои классикони худамонро бисёр дӯст медоштам, бисёр мехондам ва як чӣ мегӯяд фундаменти бисёр аҷоиб шуда буд дар зиндагиам вақте ки бобои тарафи модариам математик буданд, яъне риёзидон буданд ва бобои тарафи падариам чӣ мегӯяд худашон ҳам новобаста аз оне ки дар дигар соҳа фаъолият мебурданд, вале он кас дӯстдори шеър буданд, рубоб доштанд, суруд мехондам. хурдакак будем, ҳоло мактаб намехондам, дар хотир дорам ки дӯстонашон ҷамъ мешуданд, шеър мехонданд ва як бисёр библиотекаи хурдакаки агар хато накунам зиёда аз 300-400 ҳамин китобҳо буданд ки дар он ҷо Ҳофизи Шерозӣ, Умари Хайём ва дигар буданд. ва падар бисёри вақт агар дар хотиратон бошад ҳамин солҳои 2003, 2004, 2005 солҳое буд ки свет набуд дар хонаҳо, масалан бегоҳӣ то соати 7-8 свет буд, ба дигар свет намемонд. Бале, лимити муайян буд. мо хоб намекардем ва падар шам мегузоштанд ва ба мо шеър мехонданд ва мазмуни шеърҳоро гуфта медоданд ки шеърҳо чӣ мазмун дорад. Масалан ман ин шоир, ман ин хел шеър навистагӣ, ман ин шоир, ман ин хел шеър навистагӣ. ва дар рӯзҳо вақте ки мо ба хонаи бобоям мерафтем, ба хонаи бобои модариам мешунондан, мегуфтанд ту бояд риёзиро омӯзӣ, ту бояд риёзия донӣ, кани як бор кушочӣ чӣ дарс хондӣ. ин ҳамин хел ҳодиса шуда буд ки ман дар синфи 7 аллакай математикаи синфи 11-ро ҳал карда метавонистам ва зиёда аз 300-400 ғазал аз бузургон аллакай азёд карда будам. ва
аллакай вақте ки шумо бисёр шеър мехонед, вақте ки бисёр шеър мутолиа мекунед, бисёр азёд мекунед, ба тарзи автоматӣ аллакай шумо хусусияти навиштанро пайдо мекунед. Яъне шумо худатон намефаҳмед, вале ҳамин меҳр ба шумо пайдо мешавад. Мегӯед кани манам якбор навишам, чӣ мешуда бошад ё ки манам метониста бошам. Ва бо мурури замон вақте ки шумо навиштан мегиред, ба як ҳолати омада мерасед ки шумо аллакай дарк намекунед ки шумо бояд шеър нависед. Шумо аз кӯча каме андӯҳгин мешавед, ягон муаммое, ягон ҳодисае рӯҳ медиҳад ки шумо ба хона мебиёед ва вақте ки ҳамон чизро шумо ба варақ холӣ мекунед, шумо аз ҳамон дард озод мешавед. меҳри шоирӣ агар кӯтоҳ карда гирем омадааст аз падар ва бобо. Бале. ҳабиб, медонем ки дар шаҳри Хуҷанд таваллуд шудаӣ, дар он ҷо ба воя расидӣ. чаро ба Душанбе омадию дар он ҷо фаъолияти кориро сар кардӣ? Рости гап бисёр намедонам, ман аслан дар шаҳри Хуҷанд таваллуд шудагӣ нестам. Мо солҳои агар хато накунам аз 90 то 2005 ё 6 дар ноҳияи Зафарабод зиндагӣ мекардем. Зеро ки дар давраи Иттифоқи Советӣ вақте ки бобои тарафи падариам ҳамчун муосиб буданд, он касро ба чӣ фиристонданд, ба ноҳияи Зафарабод фиристонданд ва ҳамон вақтҳо ноҳияро нав месохтанд ва мо оилавӣ кӯчида ба ҳамон ҷо рафтагӣ ҳастем ва дар он ҷо зиндагӣ кардем ва баъд аз чанд муддат баъд ба шаҳри Хуҷанд баргаштем. Ва агар гӯем асоси давраи камолот дар шаҳри Хуҷанд шуда гузаштааст. Ва барои чӣ ба шаҳри Душанбе омадан, вақте ки ман дар солҳои то давраи пандемия гӯем агар баъд аз хатми донишгоҳ ман ҳамчун муаллим кор мекардам дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсат. Дар он ҷо ҳамчун муаллими математикаи олӣ ва ҳамчунин барномасозӣ ва ҳамҷоя фаъолият мебурдам дар территорияи Юмра. Вақте ки мо ба як дараҷаи муайян омада расидем, ман ҳис кардам ки аллакай бояд ки мо ба дуртар равем, бояд ки мо ҳаҷви худро чӣ мегӯяд ба тамоми Тоҷикистон нишон диҳем, на танҳо дар шаҳри Хуҷанд. Зеро ки он ҷо як муаммое буд ки мо масалан бисёртар бо лаҳҷа баромад мекардем ки барои дигар минтақаҳо шояд ки нофаҳмо буд. Ва имрӯз ҳамин муаммо ҳаст. Масалан ман дар Ӯзбекистон дар бисёр консертҳое ки дар он ҷо мешавад, барномаҳои ҳаҷвӣ аз ин ҷо меравам, тамошо мекунам. Масалан вақте ки дар Тошканд як ҳаҷвнигор баромад мекунад, ӯро дар тамоми минтақаҳои Ӯзбекистон мефаҳманд ва медонанд ки ӯ дар бораи чӣ гап мезанад. Ва дар мо як муаммои бисёр сарбастае ҳаст ва имрӯз ҳам ҳаст ки масалан мегирем агар дар ҷануби кишвар як ҳаҷв созанд, ӯро дар шимоли кишвар намефаҳманд. Вақте ки дар шимоли кишвар мекунанд, дар ҷануби кишвар намефаҳманд. Ё ки агар шумо эътибор дода бошед ё зеҳн монда бошед, аксарият санъаткорое ҳастанд ки дар шимоли кишвар машҳур ҳастанд ва аксарият санъаткороне ҳастанд ки дар ҷануби кишвар ва ин як ҷудогӣ ҳаст байни ҳамин ду минтақа. Аз ҳамин сабаб ният кардам ки ман бояд ба шаҳри Душанбе равам, ман бояд ҳаҷве созам ки ӯро дар тамоми минтақаҳо гӯш кунанд ва ӯро дар тамоми минтақаҳо фаҳманд. Ва барои ман бисёр мушкил буд аз лаҳҷа гузаштан ба забони адабие ки дар ҳама ҷо фаҳмо аст ва дар ин чӣ мегӯяд забон ҳаҷв сохтан ҳам барои ман каме душвориҳо умуман ба фикри ман дар забони бо забони тоҷикӣ бо забони адабӣ душвортар аст ҳаҷв сохтан. Бале, зеро ки забони тоҷикӣ худаш як забони агар амин бо чӣ гӯем як забони ҷиддӣ аст, мураккаб аст. Вақте ки шумо бо забони тоҷикӣ гап мезанед, аллакай рафтори шумо дигар мешавад, аллакай чеҳраи шумо дигар мешавад, гуфтори шумо дигар мешавад, одоби шумо дигар мешавад. Зеро ки ман амин хато накунам, агар як 2 моҳ пеш дар ҷумҳурии Хитой будам ва дар он ҷо бо як шахси муқимии Хитой бо Хитой суҳбат кардем ва як чизи бисёр муҳимро гуфт ки амин бо забон хислат мегузарад ба одам. Маслан забон ин дорандаи хислатҳо аст. Вақте ки шумо фақат бо забони русӣ сухан мекунед, хислати шумо ҳам ба ҳамун хислати дорандаи ҳамун забон ё ки ҳамун миллат мувофиқат мешавад ва фарҳанги шумо ба ҳамун чиз табдил меёбад. Ва вақте ки шумо бо забони модарии адабии худатон гап мезанед, дар шумо ҳамин фарҳанги ҳазорсолае ки одобу урфу меҳру оқибати ҷамъ шудааст, дар шумо ҳамун чиз ҷой мешавад ва ба воситаи ҳамун шумо чӣ мегӯяд одоби худатон инъикос карда метавонед. Мо дар шаҳри Кӯлоб барномаи консертӣ доштем, мо дар ҷануби кишвар будем, мо дар шимоли кишвар будем, мо берун аз Тоҷикистон дар Самарқанд будем ки он ҷо лаҳҷаи дигар аст, вале агар решаи ҳамаи калимаҳоро кофта гузаред, ҳамаш як аст. Масалан дар забони адабии кӯдак аст, дар тарафи ҷануб мегӯянд гулак мегӯянд ё дигар, як ҳарф дигар мешавад ё каме тарзи талаффуз дигар мешавад. Агар на аз зеҳн монед, ҳамун мазмун аст. Фақат ҳаҷв бояд ки шакли умумӣ дошта бошад, на танҳо ба як минтақа дахл дошта бошад. Аслан мегам ин тарафдори ин гуфтуи ту ҳастам. Дар ҳақиқат бояд ҳаҷв умумӣ бошад ва дар Тоҷикистон
фаҳмидани ҳаҷвия хеле бояд бошад. нафароне ки стендап тамошо мекунанд зиёдтар, стендапҳои хориҷи кишвар фарз кардем, стендапи русӣ бошад, америкоӣ бошад, қазоқӣ бошад, зиёди нафарон мегӯянд ки аз ҳамдигар нусхабардорӣ мекунанд, яъне ки аз забони англисӣ гирифта ба забони русӣ бармегардонанд, аз русӣ ба қазоқӣ мегардонанд, яъне ки ҳуқуқҳои муаллифӣ поемол карда мешавад ё ин ки умуман нусхабардорӣ мешавад. ҳаҷви ту ҳам нусхабардорӣ мешавад ё ин ки ҳамаш ҳуқуқҳои муаллифии худат аст? шодаву равшан мегӯям, ман дар барномаҳои консертӣ ҳам мегӯям, дар чанд видеонаварҳои худ мо ин чизро гуфта ҳастем ва мо пӯшида намедорем ин чизро. дар ҳама баромадҳое ки мо мекунем 20% ҳастанд ҳаҷвҳое ки мо аз дигар ҷо мегирем, лекин фарқияти он аз рӯбардорӣ кардан ё ки аз копияи чӣ мегӯяд пурра кардан дар он аст ки мо аз он ҷо мазмун ё равияро мегирем ва онро дар зиндагии худамон татбиқ мекунем. ҳастанд ҳодисаҳое ки бисёр монанд. Масалан мегирем модарро шумо гуфтан дар моҳ ҳаст, мумкин дар Русия бошад, масалан мумкин дар Европа бошад ё дар дигар ҷо бошад. Ва агар вақте ки ҳамин чизе ки дар ҳамон ҷо ҳаст аз они мо мувофиқат мекунад, ба фикри ман ягон айб ё ки ягон нодурустӣ надорад ки мо он чизро истифода барем. Зеро ки дар як дақиқа метавонад ки як идея ба сари 3 нафар биёяд. ҳаёти оилавӣ мавзӯи асосии стендапҳои ту аст. барои чӣ ин мавзӯъро зиёдтар интихоб мекунӣ? Аслан медонед, стендап худаш як нигоҳ ба зиндагӣ аст. барои чӣ гӯед, агар масалан аз дигар ҳаҷвҳо ё ки дигар равияҳо бо чӣ фарқ мекунад? Дигар ҳаҷвҳо масалан саҳнаҳои ҳаҷвӣ ё ки масалан миниатюра мегӯянд, блог мегӯянд, вайн мегӯянд, дигару дигар мегӯянд, бисёраш ситуативӣ аст. Яъне ба як чӣ мегӯяд, ба як ҳодисаи муайян дахл дорад. Аз стендап бошад, ин нақли ҳаётӣ аст. яъне шумо анекдот намегӯед. Вақте ки ҳаҷвнигоре ки дар соҳаи стендап аст то анекдот мегӯяд, аллакай ва жанрашро иваз мекунад. Стендап ин анекдот нест. Стендап ин ягон воқеаҳои ситуативӣ алоҳида нест. Стендап ин назораҳои шумо ба зиндагӣ аст, ки шумо зиндагиро чӣ гуна мебинед. ва дар ин ҷо агар 50% ҳаҷв бошад, 50% дигар мавзӯъҳои иҷтимоӣ аст. Ва аз ҳамин сабаб оила ин аз ҳама калонтарин мавзӯи иҷтимоӣ. зеро ки агар 50% зиндагии мо ин дӯстон бошанд, кор бошад, фаъолият бошад, дигар бошад, 50% дигараш 100% вобастагӣ дорад аз оила. барои чӣ охирон консертро ин гуна ном гузошта будед? Занкалон? бале. Забонатон намеравад гирифтам ба. дар фикр овардам ки ин охирон буд ё ин ки пеш аз ин консерт? Не, охирон консерт баъд аз Занкалон ба фикрам барномаи консерти Замин Кулула буд, Романтик буд, баъд Хайрмактаб буд. Но Занкалон бисёр яке аз барномаҳои консертӣ бисёр машҳур шуда буд, чунки ин ягона барномаи консертӣ аст ки дар тамоми минтақаҳо солдаут дошт, яъне пур шуда буд ва чиптаҳо бисёр хуб ба фурӯш рафта буданд ва дар гирди он бисёр суҳбатҳое ҳам шуда буд. Масалан 50% агар позитив бошад, 50% негатив ҳам буд ки барои чӣ шумо дар баннери калон масалан Занкалон менависед, каблуки калонро дар пешатон монед ва ғайра ва ғайра. Вақте ки вообще ҳамин номро интихобам мекардем, дар офис мешидем, бачаҳо гуфтам ман мехоҳам ки консерт Занкалон шавад. Кани оғоз метем гум, ҳеҷ кас даст набардошт, лекин ҳамсарам дар барам буд. Дастгирӣ кард ва овоз дод. Даст бардошт, овоз дод. Ҳеч хеле ки умид дар барномаи консертӣ мегуфт, главный Занкалони Тоҷикистон гуфта мегӯяд. Бо ҳамон ва худаш, чӣ мегӯяд? Да, бо ҳазли шӯхии худаш. Аслан гиред агар ин бисёр як мавзӯи иҷтимоӣ хеле чуқур аст. Дар YouTube ин чиз ҳаст. Шахсоне ки тамошо накардан, ман тавсия метам ки дар омада тамошо кунанд. Дар он ҷо на танҳо ҳаҷв аст ва бисёр ҳам як занҷири дароз аст. Зеро ки вақте ки мо ин ҳаҷвро менавистем, мо ҳатман, ман дар ҳама ҷо мегӯям, вақте ки як ҳаҷвро менависем, ман савол метиҳам, мегӯям ҳамин ҳаҷв, яъне ки ҳаҷве ки ту навиштӣ, бо ҳамин ту чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Агар ба ҳамин саволи ман ҷавоб натиҳад, хо хандовар аст, хо хандовар нест, вайро ягон вақт саҳна намебинад ва ҳаҷвро мо аз миён мегирем. Ва вақте ки мо барномаи Занкалонро навистем, як респони калон дорад ки ду ошиқ чӣ гуна вом мехӯранд, чӣ гуна донишгоҳ мехонанд, чӣ гуна оиладор мешаванд, чӣ гуна ҳаёти оилавӣ мебинанд ва чӣ гуна ҳаёти оилавиашонро ҷамъбаст мекунанд. Як барномаи як цикле ҳаст ки зиёда аст, агар хато накунам аз 1 соат зиёдтар аст ва пурра дар бар мегирад мавзӯи оне ки чӣ гуна мард Занкалон мешавад, яъне аз куҷо пайдо мешавад Занкалони мо ва ин чӣ аст худаш. Масалан бисёриҳо Занкалонро бад мебинанд, ганда мебинанд, ё ки масалан байни дӯстон меша Занкалона, вай Занкалона мегӯянд. Лекин агар чуқур гуфта бароед Занкалон гуфта, шумо чиро мефаҳмед? Маслан мегирем, шояд ки Занкалони дуруст бошад, Занкалони нодуруст бошад. Занкалони дуруст ин шахсе ҳаст ки хоҳишҳои занашро ҳурмат мекунад,
аз он сабабе ки хоҳишҳои шуморо занатон ҳурмат мекунанд. Масалан мегирем занатон намехоҳад ки шумо бо ягон духтаре даст ба даст дар кӯча гардед. Шояд зан калон не зан дуруст бошад. Хуб. Амин, да, зан дуруст. Ба назарам та. Бале, зан. Барои чи масалан мегирем ман бисёр мегӯям ман ниятам дорам ки як барномаи консертӣ монам шӯкалон масалан мегирем, не шавҳар калон ё шӯкалон. Барои чи вақте ки мард аз занаш метарсад вай зан калон, вақте ки зан аз мардаш метарсад вай молодец занаки нағз масалан мегирем. Барои чи вай ҳеҷ кас ҳичи намегӯяд. Намедонам шояд ки бевда гуфтан ки зан як сар бояд поёнтар аз мард бошад. Бале, дуруст аст. Як сар поёнтар бошад, лекин ман дар ин бобат бисёр суҳбати дурудароз шуданаш мумкин аст, зеро ки ман бисёртар дар ин бобат тарафдори занҳоям ҳастам. Аз он сабабе ки имрӯз истифода аз ҳамин чиз номуси мард бояд баланд бошад, дигару дигар бисёр ҳиссиётҳои занро дар оила зери по мекунем мо, бисёр ҳолатҳо мешавад. Масалан мегирем зан мехоҳад ки барояд бегоҳ як таги домча занад, масалан настроени шавҳар вайрон аст, мегӯяд намебуроӣ. Яъни ҳолати рӯҳии зан пурра вобастагӣ дорад ба ҳолати рӯҳии мард. Яъни ӯ айбдор нест ба ин чиз. Не, имрӯз ҳам ҷомеа нисталоб мекунад ки мо бояд хоҳи мо як бошад. Агар ки мард тарафдори зан бошад дар ҳар ҳолату дар ҳар паҳлу, фикри ман ин зан калонӣ нест, аллакай ин зан ҳурмати. Бале. Ҳабиб, шӯхиҳои туро бо ғайр аз худат бо кӣ менависад? Ман ягона ҳамфикр, ягона шахсе ки бо ман кор мекунанд, аллакай тӯли хато накунам 3 сол мешавад. Ҳамчун соавтор Шерзод Рӯзиев ҳастанд. Он касро ман ҳамчун он касро ман ҳамчун устод мешиносам. Дар 5-солагии эҷодӣ мо он касро ҳамчунин ба саҳна бароварда ба мардум шинос карда будем ки Шерзод Рӯзиев устоди мо ҳастанд. Барои чи? Барои он ки Шерзод Рӯзиев ягона шахсе аст ки аз аввале ки ман дар театри юмора будам ҳамроҳи ман кор мекарданд ва ин ягона шахсе аст ки ҳарфҳое ки ман мегӯям ӯ 100% мефаҳмад ки ман дар бораи чӣ гап зада истодам ва дилхоҳ риштае ки ман кушодам давом метиҳад ва дилхоҳ риштае ки ӯ мекушад ман давом дода метавонам. Ва мо бисёри вақт ҳамдигарро мефаҳмед. Бале, бисёри вақт мешинем суҳбат мекунем, ман мегӯям агар шумо набошед ман чӣ кор мекарда бошам, ва мегӯяд агар ту набошӣ ки ин матнҳое ки масалан ман пешниҳод карда метавонам ба саҳна бароварда метавонад. И худашам ба фикрам чанде эпизодро доштам дар сторисшон нависа буданд ки Ҳабибҷон Барединов ягона шахсе аст ки фикри манро чӣ хеле ки ман мехоҳам 100% бароварда расонида метавонад. Буд ҳолатҳое ки дар навбат истодаӣ супермаркет ё ин ки фарз кардем дар тӯи хеш табор ҳамчун меҳмон нишастаӣ ягон шеър эҷод кунем. Бисёр мешавад ин ҳолатҳо. Хеле бисёр мешавад. Рӯзҳое мешаванд ки ман аз сар то бегоҳ дар сарам ҳамин 4 мисра, 6 мисра, 8 мисраро хел кашола карда мегардам то он даме ки як фурсати шишта рӯи коғаз овардан шавад. Медонед вақте ки шумо хона мебиёед хел варақа мегиред мешинед ман бояд шеъри зур менависам мегӯед намешавад. Як мисра макалатон намебиёяд. Ва шеър худаш медонед чӣ хел амин як ҳолате мешавад ки як калима ё як ҷумлаи ба калатон пайдо мешавад ва то он даме ки шумо бояд то охираш нанависед 2 рӯз 3 рӯз 1 ҳафта баъзе шеърҳое ҳастанд ки 1 моҳ вақт мегиранд. ҳама хел гирифта мегардед калатон ба то он даме ки ба як чӣ мегӯяд нуқта омада намерасад ва ин як проблемаи асосӣ ҳам дорад. Шояд ки дар шумо ҳам бошад, масалан дар шахсони эҷодӣ аст, бо ягон кас мешинед ним соат гап мезананд, лекин шумо ягон калима дар хотир надоред ки чӣ гуфт ба шумо, чӣ савол доданд. И дар охир раҳмат дуруст гапатон мегӯед. Ин эҷодкориро ин беморӣ аст. Як бемории вазин аст. Баъзан бо ҳамсарам ҳам хел мешавад ки ним соат гап мезананд мегӯяд фикр парешон мешавад. Дар чӣ кор кунем мегӯяд охираш ба ман розӣ мекунем. Баъд фақат мефаҳмам ки расходи калом будааст. Барои чӣ мекунем? Бале, лекин ҳамин ҳозирҷавобӣ ҳам бисёр чӣ мегӯяд як мори бисёр газанда аст. Вақте ки шумо ҳаҷвникор мешед ҳамин забонатон дарди сари шумо мешавад. Масалан озир гуфтед ку дар очират местед, дар ягон ҷои дигар местед, ҳамин дилхоҳ ягон ҷо ягон ҳодиса мешавад, шумо худатона доштанатон бисёр мушкил аст. ҳамин луқма партофтан мегиред дар ҳама ҷо. Ман баъзан мегӯям ки ҳамин забонам ягон рӯз сарамо мехӯрад. Чунки дар хотирам аст вақте ки ман бори аввал донишгоҳро хатм кардам ва ба кор рафтам. Як кардам ки ба кор медароям, собеседование дар омадем шидем. Унҷо раиси шиштагӣ ҳастанд, собеседование шуда истодаст, гуфтанд ки хай марҳаматгузари чинед шумо куҷое хатм кардед? Ман гуфтам фалон ҷоя. Молодец, чӣ мекунед? Кофе биёранд ё чой биёранд? Ман гуфтам менюя биёред илтимос. Агар мана бироварда пеш кардан корхонаки ту пеши генерални директор ба чӣ гап зада истоди? Ба ҷое ки ба ҳазл қабул. Бале, бисёр вақт ёки дар хонаам баъзан ҳамсарам мегӯяд ки ҳамон мусора бироварда партоед мегӯяд. Акун омади гап да ҳамин забон ба мебиёяд, шумо худатона дошта наметавонед. Ман мегӯям охи ба бачаҳое ки нигоҳ мекунад. Фаҳмидед баъди
بعد این خود میشه که یک هفته قدیم صحبت نمیکنن میگه شما منو موسر میگید مثلا میگیم ما اومدی گپ با یک شوخی کردم هر یک شوخی مضمونی خودش داره یا که هر یک چی میگه لطیفه یگون حقیقت داره گفته. برای تو عموما شعر خودش چی است؟ بیان اندیشه است اینکه وقتی خوش گذراندن است. شعر یک درد است. یک آینه است که شما خودتون نمیبینید. مثلا دیدن خود بسیار یک کاری مشکل است. مثلا میگیریم امروز در شبکه‌های اینترنت بسیار تقسیم میشد، مثلا خود را چه خیلی باید یافت، خودم رو میجویم، خودت رو در زندگی یافتی یا نیافتی، هم خیلی موضوع ها بسیار است. این اگر ریشه اساسی و پرابلم اساسی شکایت این دیدن خود است. وقتی که شما خودتون دیدن نمیتونید که چی درد دارید، چی میخواهید، چی نظر دارید به زندگی شما رو، چی غم میتید، بیان اندیشه خودت است. بله وقتی که شما اندیشه‌هاتون رو بیان میکنید شما میبینید. تا اون دمی که شما بیان نکنید شما دیدن نمیتوانید، اندیشه خود رو، حالت روحی خود رو دیده نمیتونید. و شعر من باوری کامل دارم که در عصرهای زیاد از روزی که اون پیدا شد و می نوشتن رو همه وقت بیانی درد بود، دردی که شما میخواهید بینید. مثلا میگیریم در شاعر چقدر بسیار شعرهایی که درد گفته اینجا فقط اگر مزابن ترجمه کنیم بول رو نمیگن، درد گفته در اینجا پرابلم رو هم میگوین، مثلا درد دل، درد روزگار، وابسته از اونی که دردی چی. و شعر با همین سوالهای شما جواب داده میتوند، یا که ناراضگی شما رو، یا که مثلا اندوهگینی شما رو نشان داده میتوند. برای من شعر این بسیار چیزی حساسی است، بسیار چیزی نازک است. و وقتی که من خودم بعضا شعرهای مثلا شاعران ایران رو میخونم، شاعران خودم رو میخونم، استاد آذرخش رو بسیار میخونم، استاد لایق رو دوست میدارم، بیدل رو دوست میدارم، نقیب خان طغرل رو دوست میدارم. و وقتی که میخونید هستن مصرع‌هایی که باور میکنید شما رو بعد 2 روز 3 روز 1 هفته 1 ماه گاه میشود که نیم سال شما رو به یک اندیشه چی میگه زندگی غرق میکند که شما از همون دور شده نمیتوانید. بدیل این بنیاد فهمیدن ایجادیات بدیل این دشوار است، خیلی دشوار است، به حد دشوار است. یعنی مدت‌هایی میشد که در فکر میگردونید بله چی مضمون داره، چی معنی داره، چی میخواست شاعر گفتن بود. بله چون که من بسیار وقت میشینم میخونم با غمگین میشم، بعد همسرم میگه که چی خوندید که شما واقعا تاثیر کرد. من میگم من خیلی مصرع گفته خونده میتونم، میگه ها چی فهمیدی از این؟ میگم بسیار کوشش میکنن برای فهمیدن، لیکن برای فهمیدن بعضی چیزها شما باید که رو اول خودتون درک کنید. مثلا از همه چیزی وزین این همین همدردی بیان کردن است. من بسیار در استنداپ هم بود که من مثلا همدردی بیان کردن نمیتونم. مثلا این هم یک تالنت است، همدردی بیان کرده توانستن. مثلا برای همدردی بیان کرده توانستن تو باید که همدرد باشی. یعنی اگر تو همدرد نباشی، همدردی که تو میکنی دروغ است، مضمون ندارد. مثلا میگیم بسیار میگن که همین باید راستش رو گویی، بعد مثلا من با میگفتن که فقط گپی راست گو. این با ما خیلی دوست شد که همین در حالت‌های همدردی گپ 2-3 بار گپی راست گفته قریب آدم رو کشته بودم. مثلا میدروید بیچاره بچه 30 ساله یک گرده شایپیرست کردگان، خیلی دوستی نزدیک من در اومدم، خیلی وقت گرده گرفتم، من گفتم اینترنت بخوندم یک گرده داشته، 5 سال 6 سال ماکسیمم رو میدیدی تمام. یعنی اگر راستی گپ رو گوید با وزنین میشود. یا که مثلا میگیریم همدردی بسیار. پدرم یک همسنفشان از دنیا گذشتن و اومدن خیلی اندوکین هستن. گفتم پدر برای چی غمگین شما؟ گفتن که هم خیلی من جنازه بودم و هم خیلی دوستم از دنیا گذشته است. اکنون من همدردی بیان کرده یک فکرم به سرم اومد، گفتم که پدر خیلی گفتم اکنون آدمای نغز از دنیا تیز میروند. گفتم و جیم شد، همین در این ماشین پر آرامی تینجی شد. به من یکم گفتن که تو چه کن به فکرت گفتنی هستی که منم اکنون 1 سال 2 سال دیگه به میمورم. میگفتن اکنون هاگم زیخ میشن که من بعد 2-3 سال میمردیم. نگم پدرم آدمی گنده چون که آدمی نغز نه. من گفتم بیاید موضوع پوشونیم. گفتم من همدردی نتونستم نمیتونم. بس کدی روزگویی هم و همدردی هم. حبیب بود حالت‌هایی که ایجاد میکردی حجم با خودت خنده‌آور است میخندی، لیک در صحنه برآمد میکنی هیچ کس نمیخندد. خیلی بسیار از همه چی میگه پرابلمای کلونی استنداپ در همین است. مثلا میگیریم میدونید فرقیت استنداپ از ژانرهای صحنه‌دار چی فرق دارد؟ مثلا وقتی که کمان برآمد میکنن، وقتی که حجم یک کس خنده‌آور نشد دوم کس دوام میتید.
дастгирӣ мешавад аз он тараф. бале амин дар онҷо рӯй пӯш мекунанд якдигарро, чунки даста баромад мекунанд. Агар шумо тасаввур кунед ки як худи шумо 700-600 нафар як кохи суруш пур одам омадагӣ аст, шумо баромадед саҳна, шумо бояд ки 1.5 соат дар саҳна истед ва ҳар як 15 сония бояд ханда шавад. Яъне дар ҳаҷви ин қонуни стендап аст. бале дар ҳаҷви профессионалӣ бояд ки дар 1 дақиқа бояд 4 маротиба ханда кунад ва дар давоми 10 дақиқа бояд ки 3 болт мегӯянд, яъне 3 болт дошта бошад. 3 болт ин фарёд задан, кавкубӣ баланд задан, яъне мазмуни надорад ки шумо он чизеро гуфта истодед ки ба ҳамун мардум наздик аст. Ба оро мефаҳмад. ва ҳолатое мешавад ки мо хел нишинем менависем ва худам меморем ханда. вақте ки саҳна мебурам ва ин шука мегӯед, амин тишина мешад. Чӣ ҳиссиёт дорӣ ҳамун лаҳза? Ягон кас сарфам намерад. Ҳиссиёти ту дар ҳамун лаҳза? Пештар ман метарсидам аз ин ҳиссиёт. Вақтан масалан мегирем дар аввалҳои чӣ мегӯям фаъолият, бисёр метарсидам аз ин ҳодисаҳо. вақте ки шумо ба ин ҳодиса мефуроед, аз инро як яма мегӯянд, шумо худатонам роҳафтода мешавед ва ба ҳамун чиз меғалтед шумо. И вақте ки шумо ғалтидед, тамошобин амин як миҷаба аллака ҳис мекунад ки шумо хато кардед. ҳаҷви шумо гуфтагӣ хандовар нест ва шумо фаҳмидед ки ва ё фаҳмидан ки шумо фаҳмидед. Яъне байни шумо амин як чӣ мегӯяд, як чуқури калон пайдо мешавад ва аз ҳамин сабаб заготовка мегӯянд, яъне он чизои шуданаш дар кор ки шумо переход додатонед. вақте ки ҳаҷви шумо хандаовар нашуд, шумо бояд ки тез давом диҳед суҳбататона ва дар он ҷо наистед. Ин дар аввалҳои фаъолият. Ва ҳозир вақте ки ман баромад мекунам, ман аллакай умуман эътибор намедиҳам дар куҷо бояд хандовар бошад ва дар куҷо бояд хандовар набошад. Ман мақсад дорам, корадро анҷом дода мегӣ. ман мақсад дорам, ман ҳаҷ дорам, ман фикр дорам ки ҳамин фикрама бояд расонам. вақте ки баромад карданро оғоз мекунам, ман эътибор намедиҳам дар куҷоаш ханда кардан, дар куҷоаш ханда накардан. вақте ки хандаи баландро мешунавам, ин чиз ба ман болидагӣ метиҳад, нерӯ медиҳад ва ман камтар вақт метиҳам то ки ҳама ханда кунам ва боз давом додан мегирам. ҳатан ҳодисаҳое ки ханда намекунанд, ягон муаммо нест. аз ин чиз аллакай ман наметарсам. вақте ки ханда накардам, мегӯям хай шояд ки фикри мо мувофиқат накард, ҳозир мо давом метем, камак тоқат кунед, 1 минути дига ман шумо ханда мешавад. шумо аз ин ҷо беханда намебуравед. ва ҳолатое мешавад ки ҳамин монологи 1 соат нависаи мо дар 40 дақиқа тамом мешавад. аз он сабабе ки шумо ҳозир гуфтед ки як ҳаҷвро вақте ки ту менависию хандовар аст ва саҳна мебурои ханда намекунад. ҳастанд блокҳое ки ягонташ ханда намекунад. вақте ки шумо оғоз мекунед, якум ҳаҷваш, дуюм ҳаҷваш, сеюм ҳаҷваш, чорум ҳаҷваша мегӯед, ханда намешавад. ва шумо аллакай дар саҳна ҳамчун артист мефаҳмед ки ин блок то охира ягон натиҷа надорад ва ин блок метавонад ки консертро вайрон кунад, бале шикаста гардонад. ва аз ин сабаб шумо мепӯшед блокро, охирон ягон аз ҳама ҷои дар кориша мегӯеду, маҳкам мекунеду ба мавзӯи нав мегузаред. ва вақте ки ҳамин ҳодиса рӯй медиҳад, бисёр як стресси калон пайдо мешавад дар вуҷуди шумо, чунки шумо медонед ки ҳозир баъд аз 20 дақиқа мавзӯи шумо тамом мешавад. лекин шумо ҳуқуқи аз ин саҳна бурафтанро надоред, чунки барномаи консерти ҳоло тамом шудагӣ нест. бале ва шумо параллелно ҳаракат мекунед ки импровизатсия кунед, ягон мавзӯи нав ёбед, то ки дар охир гуфта баъд буравед. ҳаҷви дӯстдоштаи ту, яъне ки монологи дӯстдоштаи кӯтоҳи ту кадом аст ки ба ту бениҳоят писанд аст? ин дарбораи бахилӣ аст. то ҳамин дараҷаи ман худам масалан мегирам, баъзан вақт ҳамин бахилиро ҳис мекунам ки аз бахилият мо як кайфияти хоса мегирем. масалан дар хона нишастагӣ будам ки чароғи хона хомӯш шуд. чароғи хона хомӯш шуд. Оинаро мекушам, дар доме ки рӯпарӯи мо аст чароғ ҳаст, дар мо нест. занг дадам, гуфтам гӯш кунед, барои чӣ? гуфтам ҳамин хонаи мо гуфтам свет нест, чароғ нест. гуфтам дар доми рӯбарӯ. Да, бале бархтоҷи занг гуфтам, дар доме ки рӯбарӯ гуфтам чароғ ҳаст. гуфтам охи ин чӣ хел мешавад? гум ака ҳозир ҳал мекунем. гуфт и баъд аз 5 дақиқа вай домам светаша кушта. ман фикр кардам ки мегӯяд ки ба бахилӣ намонем ки ман свети инҷа. шумо медонед чи ҳама ҷои аҷиб аст. ман кайф кардам, ман хурсанд гуфт. ман гуфтам вай баам нест, мо баам нест. гуфтам занак тоқат карда зиндагӣ кун. а вақте ки вай ба свет буду, мо ба набуд, мо зиқ будем. мегӯфт чӣ ба баъз мо ба нест. тоқат нест дар он. бале барои ҳамин мекуштагӣ боша ҳамара кишед. барои чӣ имрӯз дар санъат пул нест? яъне ки пул дар туй аст. бисёр як саволи вазнин, бисёр як мавзӯи вазнин аст. бисёр мушоҳида мекунам дӯстони ман ҳастанд санъаткорон, вақте ки суруд менависанд ё ки мусиқа менависанд, мегӯянд барои туй бошад, ба туй мувофиқат кунанд. ва бисёри санъаткорони мо имрӯз санъаткорони хубам ҳастанд ки наметавонанд ки барои саҳна эҷод кунанд. аз он сабабе ки чӣ мегӯяд хароҷоти зиёд мекунанд, вале аз он ягон нафъ гирифтан бисёр душвор аст. ва барномаҳои консертие ки ташкил карда мешавад, шумо ҳам мисол бисёр хуб медонед аз нуқтаи назари ташкилкунандаи баромадҳои алоҳида ё ки масалан чорабиниҳои алоҳида бисёр хароҷотҳои калон дорад ва нархи чипта ягон вақт мувофиқат намекунад. аз он сабабе ки мо
ман чанде пеш ҳамин дар шабакаи интернет дидам, шояд шумо ҳам дида бошед, дар концерти устоди Убайдулло Раҷабов дар Борбад як навори баромад ки ҳамин ҷавоно дар берун ҳастанд, чипта намерасад, мардум бисёр аст, мегӯянд мо 3 рӯз шуд истодем, наметонем ки чипта гирем ба концерти Убайдулло Раҷабов дар роем. Акохи Борбад 1200 нафар аст ва шумо тасаввур кунед ки кадом санъаткорро мебинед ки имрӯз танҳо ба воситаи як рекламаи оддӣ метавонад кохи Борбадро пур кунад ва онҷо ҳама чипта харида раванд. Баъзан ман аз бегонапарастӣ ҳамон низ каме бошад ҳам роҳафтода мешавам. Масалан ҳастанд санъаткороне ки аз ҷумҳурии Ӯзбекистон мебиёянд, ё ки аз Русия мебиёянд, ё ки аз дигар ҷо мебиёранд, ҳамин билеташон 500 сомон, 700 сомон то 1000 сомон аст. Мехаранд, мераванд, мешинанд, тамошо мекунанд. Вале масалан мегирим ансамбли Шашмақом гӯем, агар ки аз 30 нафар иборат ҳастанд, бечора меҳнат кардаги ҳастанд, дар Кохи Суруш концерт мемонад, ё ки дар дигар ҷо концерт мемонад, билеташон 30 сомон аст, ними зал холӣ аст, ҳеҷ кас намебиёяд. Барои чӣ гӯед, агар мо камтар решаи миллати моро гиред, мо бисёр мардуми бофарҳанг ҳастем, мо бисёр мардуми чӣ мегӯяд тарихӣ ҳастем, мо инқадар китоб дорем, инқадар шеър дорем ки агар шумораи шоирону шеърҳои мо ҷамъ кунед, агар шояд ки тамоми чӣ мегӯяд запад мегӯям ҳамаша ҷамъ кунед, агар баробар шуда натонад. Ва имрӯз мо бисёр дур шудем аз ин чиз ва проблемаи асосии барои чӣ пул нест дар санъат аз ҳамин ҷо оғоз меёбад. Аз он сабабе ки мардуми мо аз фарҳанг дур шудаги ҳастанд. Масалан мегирем мо агар 200 сомон дар кисаамон дошта бошем, рафта дар варзоб шашлик хӯрда, намедонам ягон маишат карда, тамошо карданамон барои мо қимматтар ё ки хубтар ё ки назар ба оне ки 30 сомон дода рафта камтар ғизои маънавӣ гирифтан. Яъни якум проблема ин мегӯянд ки пул нест. Масалан бисёр вақт мо барномаи концертӣ мекунем, стендапҳои мо буд ки 200-250 то 300 сомон нарх дошт, мегӯянд ки қимат мо пул надорем. Пул нест, не, хоҳиши сарф кардан барои ғизои маънавӣ хоҳишаш нест, аз байн рафтааст. дар лаҳзае ки Ҳиндустон будам, дар Ҳайдарабод ва дар он ҷо бошад, бо намояндаи Болливуд як хӯрда будем, суҳбат кардем, гуфтем ки умуман вазъи Болливуд чӣ хел аст. маълумот ки дори худат Ҳабиб, Болливуд назар ба Голливуд 2 баробар зиёд дар як сол филм рӯи кор мебарорад. ва пурсон шудем ки умуман вазъи молиявӣ чӣ гуна аст. Голливуд ин қадар маблағ дорад, шумо бюҷети Голливуда надоред, 2 баробар зиёд. Гуфт медонед як чиз аҷибон аст ки агар дар Ҳиндустон лаҳзае ки кинои нав барояд ва мардуми мо савол ба миён биёяд ки имрӯз як нон бо масалан фарз кардем як қисм гӯшт истеъмол мекунем, мегӯям ки не, гӯшт як тараф нон истеъмол мекунам, лекин ба кино меравам ҳатман. яъне ки чӣ тавре ки гуфтанд мардуми худамон ба мо дастгирӣ мекунанд ва ёрдам метиҳанд то ки Болливуди мо пеш равад. Бале, масъалаи тоҷик филм ҳам ҳамин аст. Масъалаи тоҷик филм ҳам ҳамин аст. Чӣ қадар киноҳо мебарояд, киноҳои хубам ҳастанд, вале тамошобин бисёр кам доранд. Масалан дар шабакаи YouTube гӯем, агар бароед ягон филми бемазмуни, бе ягон чизи ҳамин, масалан худатонро як кач кунед, рост кунед, клоун кунед, ягон чиз кунед, ҳамин масалан аз қишлоқ шаҳр омадед, як духтара дидед, нағз дидед, ӯ духтара оташбой буд, шумо ба надод, масалан мегирем кунед, партоед, миллион просмотр мегирад. Вале як филми мазмундори чӣ мегӯяд, як тарбиявӣ доштагии зиндагидор монед, намегирад просмотр, тамошобин кам дорад. Чӣ бояд кард? ба фикри ман ҳалли ин чиз бояд ки мо аллакай ҷавононро аз ҳозир ба ҳамин чиз омӯхта кунем. Ҷавонон бояд ки ба филм раванд, ҷавонон бояд ки ба концерт раванд, ҷавонон бояд ки китоб бисёр хонанд. Шахсе ки китоб бисёр мехонад, ӯ ба тарзи автоматӣ медонад ки масалан мегирем як бурида гӯшт арзонтар аст ё ки қимат надорад дар назди оне ки як соат масалан мегирем Шашмақом гӯш кунед ё ки дигар чиз гӯш кунед. Падарам ама бисёр хел гапҳои хуб мегуфтанд ва мегӯянд то ҳозираки вақте ки ту фарзандатро тарбия мекунӣ, аз хотир набарор ки ту фарзандатро ҳам тарбия карда истодӣ. Зеро ки тарбияе ки ту ба фарзандат метиҳӣ, ӯ ба фарзанди худаш метиҳад ва ҳамин хел меравад. Ва аз он сабабе ки чӣ буданд, иттифоқи советӣ буд, боз вайрон шуд, боз аз нав шуд, боз вайрон шуд, боз аз нав шуд ва ҳозир мо айнан акнун ба як даврае расидем ки шукри худо серӣ аст, пурӣ аст, тинҷу амонӣ аст ва дигар аст. Ва ҳамин лаҳза ба фикри ман яке аз лаҳзаҳои беҳтарине шудааст ки мо бояд ки ҷавононро тарбия кунем, ҷавононро тарбия кунем ва ҳамин фарҳангро баргардонем. Лекин имрӯзҳо мутаассифона гӯем мешавад, зеро ки ҷавононро Инстаграм тарбия карда истодааст ва на устод, на падар, на модар, ғарб. Бале. яъне ки муди ғарб, мусиқии ғарб аз мо ки мо аз мо бегона аст.
бале ман дар ҳамин ҳолат дар Ӯзбекистон бисёр қадамҳои устувори хубро мебинам. Бо забони ӯзбекӣ суҳбат кардан ҳозир дар Ӯзбекистон бисёр ҳам як тренд даромадааст ки ҳама кӯшиш мекунанд ки бо забони ӯзбекӣ суҳбат кунанд, хатҳоро бо забони ӯзбекӣ нависанд, наворҳоро бо забони ӯзбекӣ кунанд, барномаҳоро бо забони ӯзбекӣ кунанд. Ва имрӯз мо дар ин подкаст шумо ки нишаста ҳастем ва подкаст бо забони тоҷикӣ аст, инам бисёр як қадами хубе аст, қадами аҷоибе аст. Масалан мегирем ҳастанд шахсоне ки бо забони русӣ гап мезананд. Ман худам ҳам бисёри вақт мисалан дар оила дар кӯча забони русӣ гап мезанам, суҳбат мекунам, донистани забони бисёр хуб аст. Вале чӣ хеле ки ҳамон дӯсти хитоӣ мо гуфта буд, забон ин чӣ мегӯяд рафтору кирдору фарҳангу одобу дигар чизро тақсим мекунад, медиҳад. Ва барои бартараф кардани ин чиз ба фикрам хай имрӯз кӯшишҳо ҳам карда истодаанд. Масалан асоатсияи блогероне ҳаст ки хела инро ба як дараҷаи муайян буроварданд ва боварии комил дорам ва чӣ мегӯяд умедворам мешавам ки дар оянда ин чиз хубтар мешавад, то ки дар санъат пул пайдо шавад. Яъни мазмуни он ҳамон аст ки вақте ки чиптаҳои санъаткорон ба фурӯш меравад, санъаткорам аллакай танҳо ба туй нигоҳ намекунад, кӯшиш мекунад ки сурудҳое барорад ки мазмун дорад. Имрӯз як чизи аҷоиб аст ки халқ ҳамин одат кардаанд мардум ки ҳамин санъаткоронро бад мекунанд, мегӯянд суруди соз надоранд, ягон чизи соз надоранд, ягон чизи нағз надоранд, гӯшмекардагӣ надоранд. Охир барои кӣ нависанд? Масалан суруд менависед намебиёед ба консерт, ё ки ман худамам бисёр вақт дар мошино мегарам, ака ҳажвот зурай ту дастутай ҳамин чида консерт намебиёед? ютуб парто чиба консерт намебиёед? Гум ҳамин кор мебиём мондаштагӣ хушам набуд, яки фаромӯш кардам, ё ки масалан дигар чиз мегӯянд, да пул надорам, чанд пула билеташ 100 сом, қиматаи 100 сом. Худат нақл карди ин розо ки дар Хуҷанд консерт монда будӣ бесарпараст, яъне ки дар Фарҷон қарзор шудӣ. Бале. Имрӯз мо бесарпарастон кор карда наметавонем, фаъолият бурда наметавонем. Бо мурури оне ки ҳаҷви мо ҳаҷви оилавӣ аст, дилхок аст даромада дар ютуб дида метавонад барои фаҳмидан ки мо чӣ гуна ҳаҷв дорем. Ҳаҷви тарбиявӣ аст, ҳаҷви хандаовар аст. ҳаҷви нек аст. Бале, ҳаҷви нек аст. Лекин фурӯши чиптаҳо то ҳол барои беҳтар шудан, барои хубтар шудан зарурияти зиёд дорад. Ман бо ин гап 100% розӣ ҳастам. Дар ҳақиқат консертҳои калонам низ мемонӣ, ҳайрон мешавӣ, медароӣ дар консерт. Ман ҳамчун ровӣ дар онҷо ҳастам. орзу мекунем ки ҳаҷви ту доимо табобат кунад, ҳаҷви ту доимо хушӣ ҳадя кунад ва саравал ханда. ҳаҷвро чӣ мегӯяд, шахсоне мефаҳманд ки дар ҳақиқат интеллекти баланд доранд. Барои ханда кардан инсон бояд ки интеллекти баланд дошта бошад, зеро ки вақте ки ҳаҷв месозед, шутка месозед, он дар асоси логика сохта мешавад. Ва ҳаҷве ки логика, яъне мантиқ надорад ва ҳаҷв мазмунам надорад. Ва барои ӯро фаҳмида ва ханда кардан мантиқи чуқур дар кор. Худаш зиндагии мо худаш ҳаҷва самт кунед. Агар гуҷое ба ки наравед, гуҷо ба нашинед, ба мошин мешинед, ба автобус мешинед, ба гуҷое наравед, зиндагии худаш ҳаҷв аст. Ман ҳамин дар бораи гурбаам нақл кардам чанде пеш. Ва онҷо ман дар симои гурба нишон додане будам ки чӣ гуна чӣ мегӯяд ҳамин табобатҳои нодурусти хонагӣ метавонад ки инсонро кушад. Ва ба воситаи гурба ҳамин чизро нишон додам. Ба хона гурба харида овардем. Ман худам ҳамсарам писарам зиндагӣ мекунем ва гурба харида овардем, гурбаи пародаи шотландӣ. Ва дар онҷо ҳамин хел қоида будааст ки ҳамин намуди парода бояд ки нон нахӯрад. Яъне чизҳои хамирӣ мумкин нест. Барои чӣ? Чизи хамирӣ барои ӯ вазн мегирифтааст. Не, чизи хамирӣ барои ӯ баробар аст бо заҳр, яъне ӯро мекушад. Вақте ки мехӯрад, ҳазм карда натавониста, мурданаш мумкин. Ва ҳамсарам мегӯяд ман имрӯз кор дорам, шумо ҳамин кӯдак кати хона бошинед, не ки хона наздик ки ягон проблема нашавад. Вақте ки дар хона мардро бо кӯдаку гурба монда мебуравед, худаш уже проблема. Коре ки ёндама мекунад ва худаш уже проблема заказ карда. Ва рафт хай ман гуфтам чӣ кунем, чӣ хӯрем? Баъд хаем хона бинам помидор, чакка, гуфтам бия қуртоб кунам. Гуфтам қуртоба кардем, ман табоқ ҳамондем, ман писарам гурба секаза задем қуртоба. Қуртоба задем. Акума ҷонем ки гурба бо хамирӣ мумкин не. Ман зана гуфт ки биёред ва харидам овардам ай гурба. Акува худаш бисёр медонад ки чӣ хӯрданаш дакор, чӣ хӯрданаш дакор не, нигоҳу бину дигар чиз. Манам ранги ҳам гурба ҳам чизе ки тед мехӯрам, чизе ки натед намехӯрам дар хона. Моқад се гурба аст лашам. Баъд хулос яке ҳам гурба меғалтад.
همین چخش کم توپ میده چخه میبینی ایش کمش توپ دوده بیچاره همیش رنگوش کندگی همین قمیکرام نمیخیزد اجوش میگه بی گربه چیکار شد اوز یکم زنگ با زنگ زنم میکشد نه تخم هم زنگ کلون ده خیلی خلاص کلون آخه گربه نباوردگی با من گفتم میزنم منم میکشفتم اوز یکم صبح شفتن نکردی اوچام بزنگ زدم بی مدشر اختن خیلی اوچام میگم بی بزنگ زدم گفتم خیلی گفتم هم گربه گفتم چیزی نی تو خوردم این چی میگه ایش کمش توپ دوده با فکرم گفتم این پناس شدگی و درون رفت شدگی گفتم چیکار کنم مگه یه بچم این دردید پناس گفتن نونی قاقده بچم همین نونی قاق میتی گفتن لوبوی در اون را نغز میکند گربه بیچاره کی و نو ممکنه و خودش شکمش اپشتی نونی قرطا با نونی قاق خوردم اگر وضعیتش بیزیب شد یک براتر شد بدتر شد اونجا میبینم که بازور نفس کشیده است باز زنگ زدم گفتم چطور نونی قاقت میوردم نکرد گفتن که بچم گوش کن یک متد چی میگه تولی شفا بخش بسیار زور است ما کتابش خونده گفتن همین پیشاب 40 درد به دوا گفتن گفتم چی پیشاب شد درد گفتم همین اشکام در کند چی کند پیشتر ما گفتم یگانجا تا بوری زنی گفتن در پیشاب میگرفتیم میمونده گفتن یا که میخورونده گفتن برای گفتم پیشاب خورم گفتن سر میتیاد همین گربه با نگاه کردم که گفتن تو خود برافتی یکم بار شما یگان بار چشم گربه نفرت دیدگی در اون لحظه حس کردی نفرت گربه گرفتم رفتیم حاجت خانه پسرچم گفتم تو دو روز میبرفتم این گربه ما میخرونیم این کراچی وای پیشاب کرد شپریز با گرفتم کراچی گربه بیچاره مرده زگه مجبور کردم پیشاب خوردم وای گربه با همین دو چشم گربه صبح سرخ شدگی اوج مازش کندگی گربه میگوید که حوزه همین میمره بخوام مردم به امروزی اوج تلفن کردم گفتم به خدا گفتم این گربه کشتیم بچه گفتم این چیکار کنیم گفتم این گربه گرینی مازش کند گفتم این پیشو باتم گفتم ای وای به چشم نرم دی نو خرید تو ما چشم آدم میکفوند گفتن چو کنیم ما اسپاندوت کنید و کلاش دورید گفتم وای گربه ما هم گرفتیم اسپاند کلاش مونده اوج گربه اکنچت نه دیگه نمی جنبت نفس نمیکشد همین وقت اوج ما روزی مرام عقلم در اومد همین وقت که گفتم همین دکتر هست که دکتری همین گیرم برام گفتم تلفن کردم که چیکار کردید من گفتم من خیلی کردم گفتم نون قاق دادیم گفتم پیشاب دادیم گفتم کلاش اسپان خونیم گفتم این گرینی مازش کنده گفتم این به فکرم مرد گفتم اینو میمرد تیز گرفت به دکو گفت شما گفت اترابلی نکردید از میمرد برو اومدیم بیرون دستم با گربه گرام مجبور پیشاب گرفت بچم یگون تاکسی نمیدارد تاکسی باشته میگه دکا چطور بوی بزه با من است گفتم همین گربه گفتم کاتا دورو کرده گفتم این بوی اسپان گفتم پیشاب میکنه الله را شد دکتر رفتیم خد دادیم گرفت در آورد در محکم که پیش در بایستادیم بچه‌ام باشی شوخ جین گپ نمیزند نگاه کردم بچه‌م تینجی گفتم گپ نمیزنم که هم بچه‌اش می بچه فهمیدم که نه من تاریخ گربه تکرار کردن نه ندارم تو بورین پدر کردی اونجا برو اومدیم خد گربه چیکردن دورو کردن چیکردن نقص شد هم خیلی بغلم به حال بیچاره گربه هم تاکسی خونه رفته دیدم چشمش به نگاه کردم باری اول در چشم حیوان دیدم که من نگاه کردم که گوش کن بین مونگی مهر و عاقبت پدر و فرزندی انسانیگری ادا گفته است من تو دیدن نمیخوام بیچاره گروه با کلیزما کردن در اونجا بوله هم همین پرابلم با کلیزما کرده بیچاره کلیزما کرده بعد همون باز یک همین خونه و میبینم گروه پریکول کرده کلیز میشون تیم بیچاره اوش میبراود گروه که قرطب تایید کنی که گروه میگریزه به نظرم اگر خیلی کنه دو کار گنده کنن من اوچام زنگ میزنم میگم زنده است گربه حاضر زنده 100 سال مهمه نه یکی مناسبتامون پیشتر برین نه یانگا خبر دارن از همه چیز نه یانگا خبر ندارن یانگا خبر دارن که یانگا خبر دارن که هم گربه پسری مایدم نون داده گربه با حکوا بیاقای کودکی بیاقای نون داده هم گربه کساش دکتر بوده کوک کدام همش نازه حبیب جان من این چیزا نمیبرم همش میمون یانگا تماشا میکنن حتما بعدم با گربه با صحبت میکنن آخر ما هم خیلی رفتار کردیم چون میدیم ما در لا آدم میکشیم داولینش بالانده اینا باید تمپراتور کده که هوا بود اگر سپیرت بمولن کورپا با پیچونی میگونده آدم خدای وای 40 گرم مرده است به پیچونه میگه گیر یک گوشتی گوسپان کتی خوشو کرده پذیر میاد داولینش نقض میکنه کالورش بخواته داولینش بالا شده سرم در کاس گفت داولین پاس شده میگه خیلی ابر چین کنه داول یکی بالا میگه من نمرد در خط مطابقت دوست میداره حبیب بدلو حالتایی که گفتی تماما همکاری یعنی که حج رو میپارتو میرم بودن چی سبب شد که
фикратро иваз кард? медонед дар зиндагӣ мешаванд хел ҳолатҳо ё ки дар фаъолият эҷодӣ мешаванд ҳолатҳо, масалан чӣ қадар ки мо мисол мард набошем, чӣ қадар ки мо мустаҳкам набошем, чӣ қадар иродаи мустаҳкам дошта бошем, ба ҳар ҳол вақте ки шумо шахси эҷодӣ ҳастед, ҳолати рӯҳии шумо бисёр ҳам динамикӣ аст, тез бозӣ кардан пасту баланд мешавад. Бале, ва ҳастанд инсонҳое ки менависанд, масалан гапҳои қабеҳ менависанд, суханони безеб менависанд. Аз ҳама аламовараш он аст ки падару модари шуморо ҳақорат мекунанд. Дар инстаграми шумо менависанд. Ман ҳамин чизро намефаҳмам. Ҳамин шумо эътибор надидан вақте ки шумо чиза мехонед, агар шумо инсони комил бошеду дил дошта бошед, ба шумо сахт мерасад. Шумо мегӯед ман як тараф худат лаҳзае ки бо волидайна дар вақт. Бале, худат ин як тараф. Мегӯи хайр, ман ганда майлаш. вақте ки шумо як кор мекунед, ба вай кор меҳр мебандед, шабҳои дароз хоб намеравед, мегӯед як чизи хуб кунам, як мардумро хандонам, як рӯҳияти як касро баланд кунам, як кори неке кунам мегӯед. Вақте ки дар он ҷо модари шуморо дашном метиҳанд, шумо мегӯед охир ман мегӯед чӣ гуна фарзанд шудам, як кореро интихоб кардам ки масалан мегӯем модари ман дашном мешунавад, модари ман сухани қабеҳ мешунавад ва дар ҳамин ҳолатҳо мехоҳед ки ҳамаи ҳамин санадро гиред дар як тараф партоед равед, амон одамро ёбеду бо дастони худашро гӯронед ки барои чӣ ин хел мекунад, барои чӣ ин хел мегӯяд. ва мегӯянд хай критикаро дуруст қабул кардан накун. Критика ҳам ҷо дорад, критика ҳам тарзи дуруст дорад, меъёр дорад. Масалан агар ҳаҷви ман хандовар набошад, дарои дар комментарий нависед ҳаҷви ту хандовар нест, ман ягон хафа намешавам, барои шумо хандовар нест, тамошо накунед. Шояд шахсе ҳаст ки барои ӯ хандовар аст, ё ки гӯед ки масалан чеҳраи ту ба ман маъқул нест, илтимос равед дигар саҳифа тамошо накунед маро. Лекин шумо барои чӣ модари манро ҳақорат мекунед? Аз он сабабе ки бу баъзеш медонед асан аламовараш чист, медонам хел менависанд ягон шумо ба ҳаҷватон ба ягон чиз дахл надорад. Просто ҳақорат мекунанд шумо, хел мегиранд, просто дашном мекунанд. Мегӯед эй худо, чӣ махлуқи ина ки таваллуд кардагӣ, дар куҷо рӯйда истодааст, ин чӣ гуна нон мехӯрад, дар куҷо хоб меравад. Баъзан мешавад ки рӯафтода мешавад. Боз чӣ аз раҳ мегардонад? боз ҳамон боз комменти нааст. Бале, комменте ки ба падару модар. Бале, ҳасан одосе ки ба падаратон раҳмат ки шумо хеле кори хуб кардед, ба падаратон раҳмат ки ман мишаб тамошо кардам, бисёр як рӯҳияи хуб гирифтам. Ин хел ҳодисаҳо бисёр мешаванд ва ҳолатҳое мешаванд ки масалан ман аз ҳаҷв як пуле ки ба даст мебарам барои хайр метиҳам, ё ки ба як кас кӯмак мекунам, ё ки ба модарам метиҳам, ё ки ба падарам метиҳам, дуо мекунам, мегӯям бачам худованд барори корат айтиҳад ки ту имрӯз масалан ба мо кам ҳам бошад як нон мебиёрӣ, кам ҳам бошад як чиз мебиёрӣ, ин чиза шумо аллакай ба шумо чӣ мегӯяд, як рӯҳияти шуморо мебардорад, меҳри шуморо нисбати ҳамин чиз зиёд мекунад ва хушбахтона имрӯз шумораи шахсоне ки ин гуна ба мо таъсир мекунанд хело ва хело кам ҳастанд ва шумораи шахсоне ки моро дастгирӣ мекунанд, гӯш мекунанду таъриф мекунанд зиёд ҳастанд. Барои ҳамин чӣ мегӯяд, кам пул кор кунем ҳам ҳаминаш кифоя. маҳаллиш раҳмат нагӯяну ҳамин гапи бад назанам. ҳама хел падарам бисёр, ман аз номи падарам бисёр гап мезанам, чунки мо ҳамчун на танҳо падару писар, мо ҳамчун дӯст калон шудагӣ ҳастем ва аз аввал ба ман ягон чизро чӣ мегӯяд маҳдуд намекардан, мегуфтанд маъқул аст рав кун, лекин дон ки ман хел мешавад ва ҳамонҷо фақат мегуфтанд ки падарам фоидат нарасад ҳам зарар нарасон, ҳамин гапат нодуруст ми нагӯ, ё ки сарфам намери гап назан, беҳтараш хомӯш бош. Ман дар зиёд подкастҳо мавзӯи масалан ҳамин тарбияи ҷавонони имрӯзаро яъне ки баррасӣ мекунем, суҳбат мекунем. Чӣ намерасад ба фикру ақидаи ту ба ҷавону наврасоне ки зиёдтар бо гапҳои дашному қабеҳ дар сомонаҳои иҷтимоӣ зиёдтар истифода мекунад? Ин чиз проблемаи бисёр ҳам калон аст. Ин ба фикри ман аз мактаб оғоз мешавад, шояд ки аз боғча оғоз мешавад, шояд ки аз ҳамон хона оғоз мешавад, аз ҷое ки ӯ таваллуд шуд, аз ҷое ки ӯ ба воя мерасад. Бале, масалан ман имрӯз дар хона мебинам, аввал бисёр чизҳо мехонам ки масалан падару модар ин як оинае аст ки кӯдак мебинад чӣ гуна бояд бошад. Ва ман масалан ба ҳамин фарзандам 2 сола аст, масалан ҳар бор ҳамин бозичаҳоша ҷамъ мекунад, бозичаҳота ҷамъ кун, ҷамъ намекунад ва 2 бор 3 боре ки ман гирифта ҷамъ кардам, ҳозир аллакай худаш мегирад ва ҷамъ мекунад. Аз якдигар ранг мегирад. Бале, аз якдигар ранг мегиранд. Аз ман чӣ мегӯяд, дар фикри оне ҳастам ки барои беҳтар шуданаш бояд ки ин чиз аз худи дохили оила оғоз шавад. Ҳастанд оилаҳое ки аввал падару модара бояд тарбия кард то он даме ки онҳо тавонанд фарзандони худро тарбия карда бошанд, бисёртар хондан,
یعنی کتاب‌های بدی، کتاب‌هایی که با آداب تعلق دارند. امروز کتاب‌هایی هم هستن که مثل اینستاگرام میتوانند شخص را ویران کنند و پدر و مادران باید که سخت و جدی به این چیز نظر کنند. امروز با صفحه‌های اجتماعی زیادتر باید توجه کنیم برای بله آزادی موضوعی ندارد که شما همین سری لوچ کنین لوچ مثل خر برای مثلا در شبکه اینترنتی خودتون نشون دهید. این یگان جای این آزادی نیست. آزادی این یک طرز درستی زندگی است. طرز درستی زندگیت را آزاد نشون دهید. آداب درستت را آزاد نشون دهید. فرهنگت را آزاد نشون دهید. لیکن همه کارهایی که بیزه که تو میکنی او برای خودت است. برای خودت کن، در خانه خودت ماند. دیگر کس نبیند. نه فرزند من میبیند، فرزند شما میبیند. تصور کنید که این گونه جوانانی که اخلاق بد دارن، مثلا بعضیشون برابر فرزندان ما هستند، بعضیشون برابر دادران ما هستند و یک روز ما از دنیا میرویم و ما باید دانیم که فرزندان خود رو در کجا مونده رفته ایستادیم، در احاطه کی مونده رفته ایستادیم. و وقتی که هر یک پدر و مادر همین چیز رو فکر میکند، من باوری کامل دارم که بعد درک کردن رو چی میگه، بعد درک کردن آغاز میکند که بله من کارم نیست بی‌طرف من، لیکن آخر این هم مسئله که فرزندی من میشود، این دختری من پگه شوهر میکند به دست یگان همین بچه ها میفراید و این چگونه میتواند که دختری من رو نگاه کند، چگونه میتواند که دختری من رو حمایت میکند، میخوراند، میپوشاند. اگر که خودش از عقیده خودش اگر محافظت کردن نتواند خودش رو، بله بی‌طرفی باور کنید این از مرگ هم بدتر است. وقتی که همه بی‌طرف میشوند، بعضا من در کوچه ها میبینم اون کس بیمار میشه میغلطد، همه گذشته میروند. مثلا بی‌طرفی این امروز خیلی رشد کرده است در ما و امیدوار هستم که این چیز آهسته آهسته خوب می شود و در شبکه‌های اجتماعی چیزهای نازم میبرد که به تربیت تاثیر میکنند. کتاب‌هایی که امروز از خارج کشور وارد میشوند هستند، کتاب‌هایی که مثلا در پاولو کوئلو اگر خاطر کنم چند کتاب‌هایی است که خیلی نادرست است، خاروکی موراکامی میگن در اینترنت است، خیلی بسیار چیزهای نادرستی دارد که فهمیش رو دیگر بله چک پالانیک است، یک فرهنگ و رسم این ما تماما دیگر است و این ما امروز در حقیقت مردم تاجیک باید فخر کنیم. بله اگر خطا نکنم چند پیش چک پالانیک و هم دیگر کتاب‌هایی هست که در کتاب وقتی که میخونید تجاوز است، در کتاب بسیار کارهای بی‌زیبی هست که با انسانیت عموما نباید دخل داشته باشه. وقتی که چیز رو یک جوان میخواند، یک کودک میخواند، یک چی میخواند، البته با ذهنش همون چیز جای میشود. حبیب میگفتی کنسرتی آینده رو چی نام میمونه؟ کنسرتی آینده ما عینی حال به نقشه گرفتگی نیستیم، برنامه نو به نقشه گرفتگی نیستیم، ولی ما سه برنامه کهنه داریم که حالا با شبکه اجتماعی برآمدگی نیست و اون چیز رو ما امسال تا آخر سال دوام میدیم. این برنامه رمانتیک، خیر مکتب و زمین کلوله. این سه برنامه هست که در منطقه هایی که مثلا این کنسرت ها دیدگی نیستند ما برگزار میکنیم و ما از ماه اوگوست آغاز میکنیم کلانترین تور استنداپ تاجیکی رو که با سه زبان است، با زبان تاجیکی، ازبکی و روسی. در جمهوری ازبکستان می شود، در فدراسیون روسی می شود، در قزاقستان می شود، در دبی می شود و در امریکا می شود و همچنین 12 شهر و ناحیه‌های جنوبی کشور در بر میگیرد. یعنی امسال ما تا خروخ امسال ما نیت داریم که برنامه کنسرتی کنیم. میبیوین نمیبیوین، چپتا میخرن نمیخرن، این پرابلممونه. این پرابلم شخصانی که همین چیز رو ندیده موندن. نمیبیان حتما پرمیشه زیرا که حج و تمام دیگر است. حبیب از چی میترسی؟ من از مردن نمیترسم، از ناپیدایی میترسم. من از شبها نمیترسم، من از تنهایی میترسم. یکی رنده است در بازار دنیایی، یکی پارسا و پاکدامن، یکی در وقت مدهوشی زند فریاد از مردی. من از مستی نمی ترسم، من از رسوایی می ترسم. خیالم می دود در کوچه های درد، خیانت چون درختانی بری راهش قطاران شد، جفا هم رسم انسان شد. دو دستم سرد از سودای دنیایی، من از سرما نمی ترسم، من از یغمایی می ترسم. سرم را می گیرد اندیشه با خود، بهاران جوانی چون زمستان شد. نما تدبیر زنها و ریا تصویر مردان شد. به این احوال انسانی عالمی همدونه حیران شد. من از پیدا نمی ترسم، از بی‌معنایی می ترسم. من از بودها نمی ترسم، از بی خدایی می ترسم. احسن. پس از خود چی میخوای مونی؟ خونه بابام شما یک شعر بود که همین گشت به می نویستن که گشت کاری میکردن تو همجا بود که پورا در خاطر ندارم شعر رو که خیلی اصول شده است. چی میگه خاطر باوردگی نبودم، در اونجا گفته شده است که زهر یک مرد ماند سه نشانه، نکو فرزند و بنیاد یک خانه.
خیلی دفکر گرفتن نکنم درختی را به حاصل پروریدن بود انسان نشانه جاودانه اما خیلی شعرش آمود بالای دربه این بسیار مضمون عجایبی دارد زیرا که خانه‌ای که شما میکنید این یک آباد کردن است یک جای را آباد کردن است و فرزندی را گذاشتن این دوام دهنده شما دوام دهنده رفتار شما دوام دهنده چی میگوید نام شما است و کوریدن این درخت این مضمونی نه تنها درخت را دارد این مضمونی دارد که باید یک کاری کنی که بعد از رفتنت از او میوه خورند در سایه‌اش شینند و حلاوت برند و از همین سبب بعد خود من میخواستم که چیزی اولینی که میشود از آن کارهایی که در تمام زندگی هم میکنم هر یک شخصی که از آن بهره میبرد با او یک فایده میرساند یا نفع میرساند یا که فرزندانی من وقتی که به یک کسی کمک میکنند یا که یاردم میرسونند و با پدرت رحمت میگوید به فکر من این چیز از همه چیزی قیمتترین و از همه چیزی بزرگترین است و بعد خود گذاشتن مال و پول و جا و دیگر چیز به فکرم این نقشه من نیست این نیت من نیست و نیت من گذاشتن نامی نکو و فرزندانی که به جمعیت فایده میبرند باشد خدا رسوند چی خنده‌آورتر است صحنه یا حیات حیات اگر تو یک ژانری کینو میشدی اون کدام ژانر بود این دیسکی یگان بار با شعر فریب داده ای بله شعر بوی چی دارد فقط نگو که باران قهوه کدامش بدتر است فراموش کردن متن یا نبودن صدای خنده در تالار نبودن صدای خنده در تالار دوستانی عزیز امروز ما رو همراهی کرد حبیب بحریدینов اون نفری که مارکتولوگ است نفری که شاعر است ایجادکار و نفری که حجم‌نگار است یعنی که استنداپ کمیک حبیب جان تشکر زیاد که امروز ما رو همراهی کردید تشکر برای صحبتی معنوی صحبتی صمیمی صحبتی خوب و صحبتی زمینی تشکر زیاد برای دعوت شما بسیار یک صحبتی صمیمی بسیار یک صحبتی چی میگن به دل نزدیک بود و امیدوار میشویم که شماره زیادی تماشابینای نباید تماشا کنن حتما و من نیز کوشش میکنم که بسیارتر تماشا کنن زیرا که ما بسیار یک موضوعهای رو امروز روی آب برآوردیم که در حقیقت خیلی مهم است برای جمعیت برای ما و شما و برای هر یک جوانی که امروز در این کشور ما زندگی میکند و چی میگه از هوای استقلالیت ما نفس میکشد و برای پیشرفت ما برای که ما رو دنیا چی میگه دیگرگونه شناسد این بسیار مهم است بار دیگر تشکر زیاد دوستانی عزیز شما رو همراهی کرد بهروز نصرالدینov و در فرجا میگم خدا نزدیکانی خود را احتیاط کنید خیر